шаҳраванди тоҷикистон дар Москав қаҳрамонӣ кард. Корманди хоҷагии коммуналии Хорошиё менавиники шаҳри Москав, шаҳраванди тоҷикистон Отабек Мадараҳимов як мошини сабукравро, ки дар роҳ оташ гирифтааст, хомӯш кардааст. бино ба иттилои намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии Тоҷикистон дар Русия, Мадараҳимов шоҳиди сӯхтори нақлиёт шуда, бо гумони он ки дар дохили он одамон ҳастанд, новобаста ба хатари таркиш далерона амал намуда, оташро хомӯш кардааст. дар суҳбат бо масъулони намояндагӣ ӯ гуфтааст: ман қарзи шаҳравандии худро ба ҷо овардам. гумон кардам, ки дар дохили нақлиёт касе ҳаст. мо тоҷикон ҳамеша дар ҳолатҳои ногувор ба ҳама дасти ёрӣ дароз мекунем. ёдовар мешавем, ки 3 моҳ пеш зодаи дигари Тоҷикистон Бахтиёр Исмоилов дар вилояти Москав як духтараки 11 моҳаро, ки дар ҳолати хатарнок дар роҳ танҳо монда буд, наҷот дода буд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.